уммати ислом беҳтарин уммати рӯи замин аст. агар мушкилоте ки домангири уммати ислом шудааст домангири ҳар уммате мешуд, аз саҳнаи ҳастӣ маҳву нобуд мегашт. вале мо ҳанӯз ин ҷо ҳастем. дуруст аст, эҳсоси заъфу ранҷ ва ситам мекунем, вале тан ба ноумедӣ насупоридаем. зеро худованд мефармояд: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. و мехоҳем бар касоне ки дар замин ба заъф кашида шудаанд миннат ниҳем ва онҳоро пешвоёни мардум ва ворисони замин гардонем ва барояшон дар замин тамкин бахшем. оре парвардигоро, мо заифем. худованд иззату сарбаландии ин заифонро ирода дорад. чӣ мегӯед агар ин заифон бузургтарини уммати рӯи замин бошанд? дӯстони азизу гиромӣ, ҳадафи мо ин аст ки уммати ислом беҳтарин уммат дар таърих қарор бигирад. чаро? оё ин ба хотири такаббур варзидан ба аҳли замин аст? не, қасам ба худо ки ин гурӯҳ 1300 сол ё бештар дар рӯи замин роҳбарӣ кардаанд ва замин гуворо ва зиндагӣ бар он хеле беҳтар аз вазъияти кунунии мо буд. натиҷа ин ки ҳеҷ дини озодӣ ва оромише мисли он замон ба худ надидааст. бешак бархе аз иштибоҳот анҷом гирифтааст, вале бо ин вуҷуд хушбахттарини даврон дар зиндагии уммат будааст. биёед худамонро тағйир диҳем, то худованд моро нусрат бидиҳад ва вазъияти моро дигаргун созад ва бо ҳам муттаҳид шавем ва умматро аз нав ҳаракат диҳем то мисли гузашта шаванд.